дӯстони азиз, салом ба ҳамаи шумо. Чӣ қадр ки шумо дида истодем, мо дар назди хобгоҳи донишгоҳи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастем ва ин атрофи инро наварбардорӣ мекунем барои шумо дӯстони ман, ки хотирмон аст инҷо, аз даврае ки шумо дар инҷо таҳсил мекардем. Худо ҳамаи шумо нигаҳбон бошад. Ба дӯстону рафиқон, ба ҳамкурсои худ фиристонед, то ки онҳо шояд ки яке аз онҳо дар инҷо истиқомат карда бошанд. ин аз ин параи роҳ у параи роҳ рӯпарӯи хобгоҳи донишгоҳи миллӣ. вақте ки ба инҷо меоед, танҳо мушоҳида мешавад ки донишҷӯён дар инҷо истиқомат мекунанд. дора ки дар атрофаш хеле донишҷӯён бо партелҳои дастӣ истодаанд. хобгоҳи донишгоҳи миллӣ аз чанд ошона иборат аст? 1, 2, 3, 4, 5, 9 ошона иборат аст. аз дурӣ хобгоҳи донишгоҳро наварбардорӣ мекунем ва аз наздик ҳам рафта наварбардорӣ мекунем барои шумо дӯстони азиз, ки баъзе аз шумо дар ин донишгоҳ хондаем ва дар ин хобгоҳ истиқомат кардаем. ва ба болои ин мосте ки шумо дида истодаем, ба болои ин мост албатта як неарз гузаштаем ки барои ин ки ин душанбеинча аст. ин дайрои аст ки тамоми мардуме ки дар шаҳри Душанбе зиндагӣ мекунанд ба болои ин дайро, ба болои ин мостҳо мегзаранд, ки аз саршавии Душанбе, яъне аз Калени дар омада то поёни Кормона ҳамин об меравад. ин хобгоҳи донишгоҳтон дӯстони ман, аз дурӣ ҳатто наварбардорӣ кардем барои шумо аз ин параи роҳ. ҳозир ободӣ хеле зиёд шуд дар Тоҷикистон. ман дар наздикиш ҷои истироҳатӣ кардаги ҳастам. ман кардаги ҳастам ки мошинҳои бегона ба хобгоҳ дар омадан.